ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хуш омадед мегӯям Шеройнар. имрӯз 13 сентябри соли 2024 ростият навор кардем баҳри шумо. навори имрӯзамон беҳад навори хуб мегзара бардора, хона гирифтем то ҳатто ки 90 000 сомонира ҳастай бардора азиз. дар ҳамин навор як донаи лайка фаромӯш накне бардора. пастараца кина ҳамин навор 1000 дона лайк бигира, агар маш шумо да хонаи 65 000 ваъда метам ки дар навори оянда мемонам ба шумо. гов рафтем бардора. касе ки ҳамхели хона мошин дора ё ки замин дора барои реклама да гузоштан, метавонен ки дар ҳамин рақами мо занг бизанен, хонаи шуморо замин фарқ надора мегирем, дар реклама мемонем, савдо мекунем насиб боша. бардора азиз, гап чақа зиёд намекунем, мақсад навора ба ҳазор хитон тамошо кунем. марҳамат. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунен, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, эълони якумон бардора, тамошо кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ана боз як хонаи фурӯшии дигар, хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Навканда қарор дорад. ина омадем баҳри шумо навораш мекунем, бо диққат тамошо кунем. мардум ҳама зиндагӣ дорад дӯстони азиз. хубиш ҳамяе ки дар ҳама ҷа об доранд. ина об гузарондагиан дохили хонаҳо об мешавад дӯстони азиз. дохили хона об, свет об камбудӣ надорад. ина обш, мардум ҳама зиндагӣ дорад. шаҳри Кӯлоб, деҳаи Навканд. 3 сотих замин, 3 дар хона, падвал, калидор, кухни, ҳамаш хулас ҳастай. ана ҳамин хона ма шумо да ҳозир он нишонтон метавон дар он берунша. хулас тамошо кунен, баъдан харидориш кунен. бародари азиз, гирди хона забор гирифтагӣ. хона ба семенблок бардоштан, фасади дарун ба кирпичи пухта, фасад дарун чиндагӣ дӯстон азиз. ана хона дохил ба падвал мешем. аввал якта падвал, ин тараф боз падвал. ҳозир даруни хонаҳоро дӯстон нишонтон метиҳем бинем. хоб дӯстони азиз, ана нигоҳ кунед ака, мардум ҳама зиндагӣ дорад. ана хонаҳо, ана хонаи якум, шикатур кардагӣ тайёр. инҷа калидор, инҷа раха ягон мақсад кухни куненам мешавад. ана хонаи дуюм, ина фасади дарун, кирпичи пухта. хонаи калон фасон хушрӯ, дута тиреза дорад. дар мечаспонен. хоб ана инҷа. ана хонаи сеюм. як тиреза дорад. бачаҳои азиз, хоҳишаи ҳаматон пабр аст ки лайкҳоро бизанен, дар канали Савдо ТВ подписатсия кунен. ҳамин наворо баҳри шумо меҳнатҳое мекунем мо. мақсад хоҳишҳои шуморо иншоалло мо амалӣ кардан мегирем. фақат дар ҳамон таги комментария нависен аз куҷо то чанд сума шумо да хона дар кор, мо рафта навор мекунем. куҷо рафта навор кунем нависенем. ина деҳаи Навканд дӯстони азиз. 3 хона, калидор, кухни, падвал, ҳавли ҳамвор, гирди хона забор, даруни хонаҳо ба кирпичи пухта, фасад чиндагӣ ҳастанд. баъдан боз дар поён як 3 сотих замин дигар дорад. ушам хулас маслиҳат кунем бигирен. нархи ҳамин хонае ки мо видео кардем, нархаш бо маслиҳат дӯстони азиз маслиҳат карда бигирен. пушти хонада оби 24 соата ҳастай, мактаб ҳастай,
خب магазин астай деҳа хулас нав обод шидесай дӯстони азиз. худотон бо рақамоша дар таги навор мемонам. нархи хона бо маслиҳат дӯстон бигирен шав. шумо даҳози аму 3 сотих замине ки бояд мақсад бо аддени фурӯхта шавад вайшам нишон метиҳем бинем дӯстон. дӯстони азиз, ҳамин хонае ки мақсад мебинед гирдаш маҳкам ба семенблок забор дорад. ана ҳамин обши ба аму хона 3 сотих масоҳат дорад. ана ҷае мебинед иҷа хириш 3 сотих иҷашам аддени маслиҳат када фурӯхта мешавад. ишам хитон бо занг занед дӯстони азиз. хулас ана ҳамин хел хона 3 сотих участкаи аддени мардум ҳама зиндагӣ дорад. деҳаи навкан. мақсад бачаҳои азиз маслиҳат карда худотон бо аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. худохоҳ бо сиккатон мекунад. зиндаву сарбаланд бошем. боқӣ дар амони худо то навораи байнда дӯстон азиз. инак ба эълони деюми имрӯзамон мегзарем ака. эълони деюмон хонаи фурӯшӣ дар ваҳдат 90 000 сомонӣ гуфтем бардор азиз. ина битонашам рехтагиай. ҳози замин гирифтан мақсад аим тарафҳо худаш қиматай. бо иҷода битонаш рехтагӣ пашти хитон фаҳмиден дӯстонша чӣ хел хонае 6 сотиха бардора 4 дар хонада мақсад битонаш рехтагӣ. инами рақамода 941 58 56 занг бизанен бо аз номи канали ма бо арзонтон мекунам бардора. занг бизан ҳамин инсона бигем ки мо аз тарафи Авто ТВ занг застем биги ягон сум арзонш ка. наворш ҳам ҳастай тамошо кунед. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем. инак эълони сеюмон чие? хонаи фурӯшӣ дар гулистон чӣ хеле ки мегӯянд қайрухум беҳад хона арзона бардора. 3 комнатага дар 2 метраш қарор дора. чорух дайрон агар ҳамтарафҳо шунайда бошен 3 комнатага 180 000 сомонӣ мегӯяд. ин шутка неста бардора. 180 000 сомонӣ 3 комнатага. рақамош 990 55 50 00. ҳам ватсап дора шер бачаҳо, ҳам дастӣ дора. мақсад метавонед ки шумо ҳатман зангш бизанед якада ё ки барен хонаро аз наздик як маротиба агар бинен таби дилтон боша бихаренш. срочно фурӯхта мешавад хона 3 комнатага. шарту шароиташ 100% барои зиндагӣ кардан. масъалаи обу светш ягон грамм камбудӣ надора. мақсад хонара хайхтон дидестен тозагии хонара озода нормале бад нест. масъалаи обу свечам проблема надорад дӯстон. марҳамат зангш бизанед. инак ба эълони чоруми имрӯзамон мегзарем шер бачаҳо. эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар Фархор. хонаҳои 3 комнатага бисёртар мондем. 3 комнатага дар 4 этаж. ҳамагӣ 58 метри квадратияй ҷамоати шаҳрак мегӯяд. бардораи Фархорӣ агар ҳамиҷа бошен хитон медонед у тарафҳора. асад дидагии одамам ҳастай. нархаш
205,000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дорад. ҳоҷатхонашам тоза. хонаш хичам гап нест. замонавӣ ремонти хишру каагия тоза ки хонаи тоза боша ҳамада мефорад дӯстон. рақамош 556 57 87 87. ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ дар ҳамин рақамош. ноҳияи Фархор, ҷамоати Шаҳрак, назди стадиони Калон. обши се хонаи 58 метри квадратияи дӯстон. ина марҳамат хона срочно савдо карда мешавад. масъалаи обу светиш 1 грамм камбудӣ надорад. маблағ дар кор аст мега барои ҳамин савдош кардистам. 205,000 сомонӣ боз муомила дорад дӯстон. инак ба эълони панҷумон мегзарем шербачаҳо. эълони панҷумон чӣ боша? эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ Дарёвон. се комнатагаи ишам бардор азиз. се комнатага ҳозир як комнатага гора 250,000 мега. се комнатага дар 3 метаж ҳамагӣ 78 метри квадратияи. доми Адел ҳам хеле ном аст. Дарёвон 230,000 сомонӣ нархш меган. рақамош 939 25 89 99. хона срочно савдо карда мешавад. шарт шароитиш барои зиндагӣ кардан мутобиқ, яъне метавонӣ ки биёй бидрои 100% зиндагӣ кунӣ. зангш бизанем бар дорои нами рақамҳои ҳамои 939 25 89 99. срочно савдо карда мешавад мега. масъалаи обу светишам проблема нест умуман. ба эълони шашумон мегзарем шербачаҳо. эълони шашумон хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат. подписчикои ма, мақсад касоне ки маро тамошо мекунанд, аз як ҷо нестанд. мақсад як кас аз Душанбе, як кас аз Кулоб, аз Хуҷанд, аз Ворух, аз Фархор, аз ҳар тарафанд. хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат. детажа 3 комната. ҳамагӣ детажаи 3 комнатагай. 6 сотиқ бардоро Симиганҷ мега Амдиҳара. нархш 150,000 сомонӣ. хайхтон десен шарт шароитиш барои зиндагӣ кардан нормалия. метавонӣ ки барои бидрои зиндагӣ кунӣ. рақамош 807 98 75 75. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. 4 хона ҳамом қатӣ. агар ҳамомам ҳисоб кунем мега 4 хона меша. ҳамагӣ 3 комнатагай дӯстон. 6 сотиқ. эълони ҳафтумонда мегзарем. эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар Бохтар, яъне ки Қурғонтепа имрӯзаи Хидмон номи наваш. 3 комнатагай 2 сотиқаи. ям хонаи заминияй дӯстон. нархш 200,000 сомонӣ. хитонхай хонара бибинед чӣ хел ремонтош нормалияй. абоиш чоткакаагӣ. шарти шароитиш барои зиндагӣ кардан рости гап. ҳавли шестиашка нестай, неки чортарафш маҳкам, хишрак санг рехтагай, шебени рехтагай. да ҳавли ҳамин рақамош дар 933 00 1365. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. хона шарт шароит 100% ягон камбудӣ надора. мақсад масъалаи обу светишам созай. метавонед ки шумо бирен занг бизане, аз наздик хонара як бор дига бинен, муомила кунед дӯстони азиз. ҳатман аз номи канали ман. хайхтон хонара дидем бардоро. агар маъқултон боша, бародарои ғариб бисёртар аз ҳамон тарафҳо ҳам хонахар ҳастанд. дар комментария менависанд. ина барои шумо бардоро хона. ба эълони ҳаштумон мегзарем дӯстони азиз. баҳри ғариб бачаҳо аз Варзоб, на танҳо ғариб бачаҳо, ҳатто ки ғариб занҳо ҳам бо мо дар ватсап мо менависонанд, мега додар ягон хонаи арзонон биё. ина дар Варзоб бардори азиз. 3 комнатагаи иш 2 сотиқай, лекин шарт шароитиш хубай барои зиндагӣ кардан мешавад дӯстон. нархш 230,000. хай 3 комнатага 2 сотиқ уже меарзад нархш. рақамош 909 99 36 92. дӯстони азиз, занг бизанед. хона тоза авроди бад нест, нормале барои зиндагӣ кардан мутобиқай. 3 комнатага хона. масъалаи обу светиш проблема нестай. документашам мега 100%. биё аз наздик муомила кунем. боз ба эълони наҳмон мегзарем аки инак шербачаҳо. эълони наҳмон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ина ба шумо хонаи замини амондем бардоро. 3 комнатагай. ира медонам ки бисёриҳо ҳоли шумо занг мезанем бардор азиз. ҳозир хишрак эълоношам мегум то гӯш кунед. бардораи ғариб лайка 1000 та кунед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш. 221,000 сомонияй.
рақамаш 918 33 2708 душанбе, маҳаллаи Зафар. масофаи хона аз бозор то Зарафшон 1 километр дуртар мега. 3 сотиқ замин, 56 метри квадратӣ ҳаст масоҳати хона. деворҳо аз хишти пухтагӣ. боз и плюс ба шумо оби светш ман проблема надорад. маршруткаи мега 26 28 8 25 46. мақсад ҳамин тарафо меоя. боз 1 километр дига аз Зарафшон ба хона рамиқа ҳастай. ҳуҷҷатош мега 100% тайёрай бардоро. харидори конкретни фақат занг бизана, биёя ай хона ай наздик бибинам, муомила кунам. эълони даҳумонда мегзарам акинак. эълони даҳумон чиай? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. боз аст дар шаҳри Душанбе. иш декомнатагане ки нархи 175 000 сомонӣ. декомнатага дар шаҳри Душанбе дӯстон. рақамош 888 22 24 80. хона вроди бад нест. ака 100% баъзе одамо мега намеарза ба ай нарх навои мондагиш, исноша ай худаш бисем бардоро. ҳамин рақамода ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. декомнатагай 1 сотиқник. эълони 11-ҳамда инак мегзарем шербачо. эълони 11-ҳамо хонаи фурӯшӣ дар Левакан, чӣ хеле ки меган Сарбанд. 4 комнатагай 4 сотиқ. деҳаи вахш. ака деҳашон ҳам хелай номош. нархаш 180 000 сомонӣ бардоро. арзонай бад нест. шарт шароиташ ака 100% ам набоша, 80% барои зиндагӣ кардан ҳастай. дарахтҳои мевадиҳандам дорад дӯстон. рақамош 885 00 67 00. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Сарбанд дар лаби дарё ҷойгир аст. мега хона беҳа ҷои сурдай. 4 сотиқаи 4 дар хона. бания ҳамом ҳоҷатхона дора. мақсад фақат дар ватсап нависонен, мега ёки прямои занг бизанен саволҳои лишнитона. ина марҳамат дӯстони азиз, агар ки маъқултон боша ҳамин хона аз шаҳри Сарбанд 180 000 сомонӣ мегашт. ба эълони 12-ҳамон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат. боз дар Ваҳдат. ин сангора дидем бардоро, хиёли мусор накунен. ё санган. дар Ваҳдат дӯстон 3 комнатагай 6 сотиқ замин. нархаш 185 000 сомонӣ. гирдванаш маҳкам кагӣ нест ҳамиқа. 3 комнатагай дӯстон. сироҷтан фурӯхта мешавад мега. хона каму беш ремонт кардагиай, не ки гирдиш маҳкам нестай бардор азиз. дару треза дора, об светшам ҳастай. мақсад дигар ки ягон грамм камбудӣ надора ҳамин хона. зангш бизанен ҳатман аз номи канали мо 007 50 23 23. сирошна зангш бизанен бардоро, хонара брен ай Ваҳдат бигирен ай дисти ҳамин инсон, агар ки зуртон бараса. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони Сомонаи Авто ТВ, агар шумо бихоҳед ранги ҳамин одамо, хонатона ёки мошин, замин фарқ надора барои реклама гузоштан, ҳамин рақамҳои мо ҳай, ватсапи мо, телеграм ҳам ҳаст, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, моро пайгирӣ кардед, дастгирӣ кардед бародари азиз, аз ин миннат дорем. то наворҳои оянда, паноҳтон ба худо.